ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юрист ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристи ҷей. Имрӯз мо як мавзӯъеро суҳбат мекунем ки дар ин мавзӯъ саволҳои бисёр пешкаши мо мегардонанд. Яъне дар мавриде ки сарҳадҳое ки бо ягон давлат кушода аст, аз ҷумла мегирем Федератсияи Россия бо Дубай ё ки аз Тоҷикистон ба Дубай, баъд аз Дубай ба Федератсияи Россия. Умуман дар мавзӯе ки аз дигар давлат пересадка карда оё ба Тоҷикистон омадан мешавад ё ин ки не. Бародарони азиз, дар ин маврид агар ки ҳозир шумо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон мисол бигирем, агар ба Дубай парвоз кунед ва баъд аз Дубай ба Федератсияи Россия ё ки аз Федератсияи Россия ба Қирғизистон парвоз кунед ё баъд ба Дубай, умуман байни дигар давлатҳо қати ба як давлати дигар ворид шиданӣ бошед, ин ҳолат манъ шидагиай бародарони азиз. Ба ҳамин хотир ба ин хатогиҳо роҳ натиену фиреб нахӯрен, аз пеши худон билет харидорӣ накунед, расходи калонам накунед, чунки дар ин маврид штраф таъин кардагиянд. Ҷаримаш на он қадар баланд аст, лекин расходе ки шумо мекунед мумкин 1000 ё 2000 доллара дар бар бигирад. Агар ки шумо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Дубай парвоз кунед ва баъд аз Дубай ба Федератсияи Россия, дар ин ҳолат шуморо 2000 рубл ҷарима мекунанд ва боз обратно ба Ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунанд. Ба ҳамин хотир ба ягон давлат ба давлати дигар шумо ворид нашавед то ҳол оне ки байни ана ҳамон ду давлат парвозҳои мунтазами худшон доимӣ кушода нашаванд. Ҳамин буд дар ин мавзӯъ каме суҳбат гузарондани мо ва мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Шаҳноза Каримова навистай: ака, ман духтарма аз Тоҷикистон чӣ хел биёрам? Худам дар Челябинск, ман модари танҳо, киҳо оварда метавонанд нағз фаҳмонед? Дар ҳолате ки шумо агар гражданствои Федератсияи Россия бошед ва боз дар ҳолате ки агар рейсҳои чартерни муқаррар шаванд, дар ин ҳолат метавонед ба воситаи посолствои Россия ариза пешниҳод карда фарзанди худтона ба наздон бубаред. Ва агар ки ягон касе аз шумо гражданини Россия набоша, мутаассифона бурда намешавад то ҳол оне ки парвозҳои мунтазам кушода нашаванд. Низом навистай: акай Сорбон, акнун точнаша бигӯед, раҳо кай кушода мешавад? Низомҷон: раҳои куҷора дар назар дорӣ бародар? Агар аз Россияра дар назар дошта бошӣ, ҳоло аниқ нест. Ахборотҳои ҳаст ки пешкаши хонандагон кардагиянд ки дар моҳи октябр бояд кушода шавад, лекин ахбороти аниқ пешкаш шидагӣ нестае ки дар фалон числа байни Россия ва Тоҷикистон кушода мешавад. Чӣ хеле ки ахбори аниқ буромад ва гуфтанд ки рӯзи 1 октябр Тоҷикистон ва Узбекистон парвозҳои худша кушода мекунад. ана ҳамин хели ахбори аниқ ҳоло нест. Каримова навистай: акай Сорбон, давом додан гиред, мо бесаброна интизорем, кадомеда намефорад тамошо накунад. Умед Собиров навистай: ассалому алайкум акай Сорбон, мебахшен як чӣ пурсам аз шумо, меган имсол аблава намешава, ростай ҳамин гап ака? Агар ки мо шумо ба хоҳиши худмон хизмат бирем, номнавис кунем бирем хизмат кунем, албатта ки имсол не умуман аблава намекунанд. аз сабаби саркашӣ кардан аз хизмат баъдан аблава мекунанд. Лекин дар иҷо чандин мисолҳоро овардан мумкинаю акнун дар ин мавзӯъ суҳбат кардан на он қадар хубе бародарони азиз, чунки дар мавриди хизмати ҳарбӣ ё ки аблава мо аллакай бисёр видео кардагем. Марҳамат, видеои пештараи моро тамошо кунед, мефаҳмед ҳамаша. Акмал Абдурасулов навистай: аблава кай тамом мешавад? 27 ноябрда. Сафаралӣ навистай: салом алайкум бародар, ягон роҳ дорад ки бо духтари 18 сола нашуда оиладор шавам? Чӣ ҷавобгарӣ дорад? албатта роҳ дора, лекин бо қарори суд. Дар ҳолате ки ту касеро гирифтанӣ ва ӯ ба 18 солагӣ расидагӣ нест, ту дар ин ҳолат ба суд муроҷиат мекунӣ ва ба қарори суд метавонӣ ки ба 18 сола нарасида духтар ту хонадор шавӣ қонунӣ. Данғара нависай: салом алайкум ака, ман дар Россия заочно мехонам ва кор мекунам, якум курсум.
агар ба Тоҷикистон дар вақти аблав абрам мара ба хизмат мебаранд, албатта ки ба хизмати ҳарбӣ бурда мешавем. бародари азиз, ширкати Alabum.com ба шумо беҳтарин телефонҳоро бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунад. Доставка ба ҳама шаҳру областҳои Федератсияи Россия ва ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, Кулоб, Хуҷанд бепул карда мешавад. То 10 октябр агар шумо тариқи сомонаи Alabum.com телефон заказ кунед, ба шумо 1 соат ё повербанк туҳфа карда мешавад. барои заказ кардани телефонҳо ссилкаи сайт дар описанияи видео. аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ҳусейн Раҳимов нависай: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ака сози саволи мара ҷавоб битед. ман студентам дар шаҳри Россия мехонам, дуюм курс мебошам. университети моро маҳкам мекунанд бо аз сабаби ҳамин беморӣ. агар ман ба Тоҷикистон дар вақти аблава равам, мара мебаранд хизмат ё ин ки не? ман справка дорам, айҷои хондестам. ман бо як справка барое ки уҳора абидитсия карданам, як тои дига справка дастамда мегирам, мара мебаранд ё ин ки не? ҷавоб те ака. узри зиёд бародарони азиз, ҳар вақте ки комментария менависен илтимос ҳамура бихонем ки баъзе нафар калимаҳотона ҳарфотона хато менависен, баъд ман пирраву калимаи шуморо карда наметонам. мақсади ин бародар ки и дар Россия таҳсил кардестаи бо сабаби беморӣ донишгоҳшона маҳкам мекунанд, мумкин ки дарсошон бо тариқи онлайн бигзара ва Ҷумҳурии Тоҷикистон агар биёя хизмат мебаранд ё ин ки не? хушбахтона ба хизмат намебаранд. ана ҳамин маълумотномае ки ту гуфтӣ, яъне справкае ки ту гуфтӣ, тура озод мекунад аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ, яъне ки ту донишҷӯ ҳисоб мехӯрӣ. Сафаралӣ нависад: салом алайкум акаи Сорбон, ман як муҳоҷир ранги шумо. ман намехостам ки шуморо нороҳат кунам, лекин маҷбур мондаму ба шумо муроҷиати хидмат баён мекунам. акаи Сорбон, ман дар як ҳолати нохуб қарор дорам. номерои картаи мара дар эфиртон мемонден. аз барои Аллоҳ занг занен, бо гап мезанем, вазъият ман мефаҳмонам, не ки илтимос акаи Сорбон. бародари азиз, мутаассифона ман дар канали худам ягон бор номери картаи ҳеҷ каса намондам ва монданирам нестам, чунки ҳамин кора ман накардам дар каналам, вале ман рақамҳои тура мегум, ҳар касе ки хоҳиш дора марҳамат занг бизана, бародармона дастгирӣ куна. рақамҳои телефонаш 8 977 152 27 69 ва ҳар касе ки зангш заден аз номи Юрист TJ саломаш бигӯен, имконияти касе бошад дастгириш кунед. Муслимҷон Ғаниев нависад: салом брат, чартерни рейс октябрда мешавад ё ин ки не? мутаассифона ҳоло маълум нестад. Фирдавс нависад: салом алайкум ако, илтимос бо адабӣ нависед ва адабӣ гап занед, мо намефаҳмем, азоб мекашем. бародари азиз, анами ти якмин одаме ҳастӣ ки нависесай бо адабӣ гап за. мо имконият дорем бо адабӣ барномаҳои худмона бигзаронем ва бо адабӣ коверда бинависем ё ки номи видеора бинависем, лекин мутаассифона мардуме ки дар YouTube бисёр видео тамошо мекунанд ва истифодабарандагони шабакаи YouTube ҳастанд, ҳамин чиза хуб қабул намекунанд, чунки ман фикр мекунам агар ҳар касе ки адабира нағз бина, вай ба интернет бисёртар дар YouTube на он қадар муҳтоҷ аст. вай мегира як китоба мехона, баче намефаҳмидагии худаш мефаҳма ва мо ба лаҳҷаи кӯчагӣ ба ин хотир гап мезанем ки осонфаҳм ба мардум боша. яъне агар ман аз рӯи қонун ҳозир аз рӯи китоб ба тарзи китоб гап занам, боварӣ дорам ки 97% ҳамин тамошобино намефаҳманд ки ман дар бораи чӣ гап задистам. ба ҳамин хотир узр, мо наметавонем барномаҳои худмона адабӣ кунем. Ватан нависад: бача, шумо да чил бор шид менависем, ами муаллиморо мебаранд, барои ҷавобат пулат роӣ кунем чӣ? Не бародари азиз, ман ҳамин пуле ки ай видеом кор кардастам, ҳазор раҳмат, маранги яхе блогерои дига ма номшона намегирам. умуман маранги дигаро дар пеши камера дар назди ягон таита гадогӣ накардам бародаро ки да картаи ма пул партоен ё ки да саволое ки ма ҷавоб метавам, ма да пул роӣ кунем. ҳазорон бор шукр ки ма аз ҳамин видеоҳое ки мекунам ма фоидаи хидмат дидастам. ма фоидама ба мардум расондастам, яъне ки ба саволҳошон ҷавоб мегардонам, лекин марам бар ивази и аз ҳамин видеоҳо фоидаи хидмат гирифтастам. ва дар саволет ки муаллиморо хизмат мебаранд ё ки не, чил бор ту савол дода бародари азиз, марам дар ин бора алоҳида видео кардагиам, бидро тамошо кунам, видеоро мефаҳмӣ. Карол 2000 нависад: ака, патенти ма тамом мешавад, мисли пештара рафта патент месупорем бе ягон проблема, лутфан ҷавоб диҳед, пешакӣ раҳмат. албатта шумо бояд патенти худтона пулша пардохт кунед.
бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар Instagram дар омада обуна бишен, саволи худтонро равон кунен ва видеоҳои нави моро интизор бошен. Дар канали Юрист TJ подписатсия кардана фаромӯш намекунем. Худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.